ассалом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир ман як эълон дорам. Шумо касоне ки киртахар ҳастед, метавонед биёед рӯзҳои наздик, рӯзи 11, 12 ва 13 феврали 2023 шумо метавонед биёед бозори Корвон, тарафи Пажарка, 10 дарвоза, дукони 192. анамин киртое ки ман шуморо нишон дода будам 700 сум, 800 сум, 600 сум, ҳамаи ҳамино распродажа мешаванд. Фақат ҳамин 3 рӯз 450 сомонӣ мешава нархошон. марҳамат, дер накунед. анами 3 рӯз шумо метавонед омада анами киртоора бо маблағи 450 сомон харидорӣ кунед. беҳад киртои фасони хушруванд. наворои пешинаи моро агар дида бошед, чӣ қадар инҷода интихоби зиёдай. ҳамашон ваян, бори Туркиян, бори Дубаян, ҳаминҷода. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бонувони азиз, занҳои хуби тоҷик, студент духтарако, мехоҳем ки дар хона нишаста кор кунен, яъне пул ба даст биёрен? албатта ки мехоҳем. имрӯз ки бошад, ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро, яъне такрор шавад, фақат занҳо, модарон, студент духтаракои дар хона нишастанд, мехоҳанд ки кор кардан, бар командаи худам ба ширкати Фаберлик ба кор даъват мекунам. коркори беҳтарин аст. аз шумо ягон чизи зиёдатӣ лозим нест. танҳо якта телефоне ки ба интернет пайваст шуда бошад, тамом. шумо аллакай имрӯз ин имкониятро доред. пас фурсатро аз даст надиҳед. дар рақамҳое ки дар болои экран аст ҳатман занг занед ё ин ки нависед. ман ҳамаи нозукиҳои кори Фаберликро ба шумо меомӯзонам. иншоаллоҳи раҳмон якҷоя кор мекунем. кори беҳтарин аст. то ба имрӯз чандин занҳои тоҷики мо, яъне ки занҳое ки дар хона нишастанд, шумо худ шоҳид ҳастед ки ба ҳама орзуи ниятое ки доранд аллакай расида истоданд. шумо ҳам шитобед, дер накунед, худи ҳозир нависед. ҳама нозукиҳои Фаберликро ба шумо меомӯзам. якҷоя такрорам ки шавад кор мекунем. иншоаллоҳи раҳмони раҳим бо Фаберлик ҳама орзуҳои мо амалӣ мегардад. пас ман занги ҳар яки шуморо интизорам. халат, безрукавка, жимпир, чизе ки ҳаст 450 сомонӣ распродажа мешава. ҳаминоям хулос ҳамаи ҳамино 450 сомон. абая низ амин нархо ҳаст. метавонед омада бо хушрӯ якта ба якта хитон дида интихоб кунед. ёдовар мешавам ки танҳо 3 рӯз ҳамин аксия давом мекуна. метавонед иштирок карда аз анами киртоҳо бо маблағи 450 сомон харидорӣ кунед. яма анам я байяра бинед, и тоза Дубая. анаминоям ҳамин нарх 450. анаминоям агар дар хотир дошта бошед, намедонам 700 сум буд, 800 сум буд, 800 сомон будан. анам хе бо маблағи 450 сомон да ҳами 3 рӯз шумо ҳам чизоро харидорӣ карда метавонед. ина бинед чӣ интихоби зиёд доранд. ҳар хела гилайдаиҷа кадомеша хоҳед, дер накунед. бори дигар такрор мекунам ки рӯзи 11, 12 ва 13 ҳамагӣ 3 рӯз ҳамин аксия давом хоҳад ёфт. иноям ман халатоям инчунин амхе халатои фасоне ки 600-700 сума будан ва ёям ҳамин хел фақат 3 рӯз и аксия давом метиҳад. баъд аз 3 рӯз боз ҳам ҳамин нархҳое ки будан пеш 600-700-800 бо ҳамхе нархҳо кати пешниҳод мешава. хулас духтарако, ман эълон кардам. шумо метавонед дер накарда омада анами рӯзо аз анами дукон харидорӣ кунед. бори дигар такрор мекунам суроғаша. бозори Корвон, тарафи Пажарка, 10 дарвоза, дукони рақами 192. омада анаминора аз наздик бинед. хулас беҳтарин либосҳо ҳаст.